салом дӯстон, ва дар ин видео бошад мо ҳозир аз сайти seofast.ru пул мегузарем. ва ина дар вебмани кашлоки ман 047 вмз дар ин сайт медурем seofast ва вивести средстворо интихоб мекунем ва вебмани кашлока интихоб мекунем. вмз нависагиай ва ҷое ки 10 нависагиай ҳамҷара 30 менависем. баъд ҷа ответа интихоб мекунем. ранги авто чӣ хелае, какой цвет солнца, жолтиро интихоб менем, яъне ранги авто зардай. ва ина зарда интихоб кардем, отправить азер мекунем ва пул дар баланси мо ина гузаштак. ва ина дар вебмани кашлоки ма пул гузаштак ва ина сообщенияш омадак. ози вебмани да мегузарем, мебинем ва ина баланси ма 45 буд, 76 вмз шид ва ин сайт платит мекунад, пул мегузаронад. метавонед дар ҳамин сайт кор кунед, пул кор кунед, пулотонро бигиред. ба ҳамин видеои мо бо охир мерасад. То видеоҳои дигар.